Ина кори стройка. Ина ино раҳ соз кардасан. Ҳаво да чиво гармае ки во ҳамин бародаро савол метавонанд ки кори стройка неста бирем кори стройка кунем. Ина нигоҳшон кунед ҳаво да чиво гармае ки мо тоҷико тоқат надорем дар хеле ҷо кор кардана. ҳавош ҳам гармае ва ҳам оликш паста. Визад мекуна, не ки баъзеош бо суми квартира меспора. Иҷа бо мехӯри. ҳавора нигоҳ кунед чанқа гарма, ина ино раҳ соз кардасан. Салому алейкум дӯстони азиз. Умедворам ки ҳама каса созин хубен. Номи видеоро хонден ва фикр меахилот хела хирсанд шудем ки кор дар Дубай. Не бародарҷоно. Номи видео ин саволои шумо ҳаст ки ҳамеша кор мепурсем. Имрӯз ман дар бораи кор камтар шумодан мефаҳмонам. бародаро ки дар комментария менависен кор, дар WhatsApp менависен кор, ин ҳамин нав як бародари дига мега чӣ хата реклама кардеси, чӣ хата нишон додеси, мақсад худнамоӣ кардеси. Ту ягон компания биё, ягон фирма биё ки мақсад бародарои тоҷика бари кор кунанд, анаи хизмат ба мақсад ба халқи тоҷик мешавад. Мара мефура ки ҳамин вес бародарое ки дар Россиян дар таи дасти кала зардо кор мекунанд, ҳамаш ба ҳамин Дубая биёянд, ба давлати обода биёянд кор кунанд. Лекин ина чӣ хеле ки дидем дар аввали видео нишонтон додем ки на кори стройка, коре ки мақсад раҳ соз кардасан. Ҳаво да чиво гармае ки намхе нигоҳ кунед, афтима мефаҳмед. Ман намхе ҳозир ман кор даём рафтесам ва худо ҳамоқа гарме ҳаст ки баъд ина диден стройкара бародарҷоно раҳ соз кардасан. Ҳавош ҳам гармай ва ҳам олики кам метаҳанд, маоши кам метаҳанд. Мо тоҷико дар хеле маош кор намекунем. ҳамин 3-4 нафарша гуфтем ки стройка ин ҳам хеле кора, ин ҳам қадари олик метаҳанд. Гуфти қадари олик ман дар ҳамин Россия 6 баробарша мегирам. ана мегӯян ки мақсад ягон фирма биё, ягон компания биё ки бародари тоҷика бари. ҳозир любой компания барои бидрои агар одамам дар корш боша, мегӯям ҳамун одама файрод кун, мақсад ҳамун инсоное ки ту гуфтаси файрод кун. ман шуморо ина бародарҷона масалан 10 нафарта даъват мекунем, омадин мебарантон дар стол мешинӣ, камера рӯ парутай дар бораи худат мега гап зад ба забони арабӣ ё ба забони англисӣ гап зад мега дар бораи худат, дар куҷо кор мекардӣ, чанд солаи, ай куҷои, чӣ корора карда метавонӣ, чӣ ҳунаро дорӣ, ҳамаша гап зад мега. вақте ҳамаша ки гап ки задӣ, халос ки кардӣ, мегирану запса ба калонтарошона нишон метаҳанд. ва калонтаро ки тамошо ки кардан, маъқулшон кишидӣ, баъда кор қабулит мекунанд. ана ин хела браҷоно. ин ҳамиҷа ҳамин ҳавои гарм ба худо ин ҳамин раҳ соз кардасан ку мо тоҷико тоқат намекунем. ё мебине ки дар ин ҳавои гармӣ кор кардасан, раҳ соз кардасан, ё ҳамаш ҳамин ҳиндиёанд, банголиёву покистониёанд, ватанои ё ҳам ранги ҳамин Дубая, ё ҳамин кӯдакишон дар ҳамин гармӣ калон шудагиянд, тоқат доранд дар гармӣ кор кардана, дар гармӣ кор кардана тоқат доранд. аммо тоҷико тоқат намекунем. ина ҳамин ман ҳозир пиёда гаштасам, ба метро мерам, ба таксӣ мерам, ба скутера, ба ҳавай мерам, тоқати гармӣ надорам. ин қадar гарм мешавад, ба худо медарам дурун ягон магазинда камтар месам салқин кишид, камтарак
асад ҷои салқинидам естам ба бо далши мерам ганда ҳавош гармай гармиш навсашидесай так што кори стройка дар Дубай тоқат карда наметоне бародарҷоно. баъзе бародаро мегӯянд ки братҷон ҳамин мо забони русиро намедонистем Дубай омадем кам кам ёдиш гирифтем мегӯяд дар ин вақти кор ёдиш гирифтем хай мега бирем ба Дубайам ҳамин кор будроем дар ин вақти корам мега хай чихелай гап мезанӣ мега ёд мегирӣ братҷоно Дубая хеле Россия накне. Дубая бача Дубай, Дубая Россия. И хеле қабул намекунам. Омади бояд забона бидонӣ. Инами ман забона намедонистам Дубай омадам 10 сол пеш. 10 сол қариб где-то 2.5 сол. 10 сол пеш короче. 10 сол пеш ман вақте омадам забона намедонистам. Не ки ман дар як ҷое кор мекардам ки забона донистану важни набуд. Яъне як кора ба гангӣ мефаҳмондид ҳамин кора кадан мегирифтам. ана барои ҳамун братҷоно бихонен забона хит кунен биёен ягон ҷои кори ништияк биёен хеле стройка бо баъзеҳо хеле крани башни мегӯянд чиш мегӯянд короче ана хеле мепурсанд вай ба фикрам права дора ё ки намедонам чи намедонам хеле чизора ман лекин ба ҳар ҳол братҷоно бихонем ки Дубай омаден як забона бидонем нигоҳ кунем ҳамоқа ҳавош ганда гарм аст ки инам хемиям агон ҷои соягидам местам камтарак салқинак мешам ба бо далши мезанам мерам қафои корам зинда бошем. ина братҷоно офисе ки виза метаҳи хеле офис пура ҳар кас аренда мегиран хеле виза мекушояд. ина визит виза 14 рӯза 30 рӯза 90 рӯза 90 рӯзаш 3 моҳай 30 рӯзаш 1 моҳ 14 рӯзаш 2 ҳафта маҳкама нози кор накардесам пол нест ҳамаш маҳкама ҳамаша бо агар чӣ кунӣ англисира кадом медона ҳамҷа бихона ина десерт сафарист любой ҷо мебаранад агар мақсад черезамиё кунӣ полни ай тоҷикистон ё ки ай Россия сумпуми ҳамин чизора платит кунӣ да ҳамиҷа миёранад дигар ҳамин ҳамаш бепула гаштан ҳар ҷо мебаранад тамошо ҳар ҷо тамошот мебаранд не ки да 40 сумта мекананд мегиранд ки не хеле чизо да короче сур мешавад иҷаш хай Дубаймула иҷаш Абузаби короче ина маҳкама ҷоҳое ки виза метаҳанд ҳоздан евроима маҳкама кор накардесан се намуд чӣ дора фикр Somon Air Tojic Air мегӯям худмон ё Emirates доранд Fly Dubai доранд Air India ушай филмаи Ҳиндустона так что тоҷикҳо ҳам даже дар ҳамҷа офис доранд виза росе кунанд сабр кунед тоқат кунед ҳамаш ҳамин беморӣ теста нобуд шавад иншааллоҳ ҳамаш торо мешавад ин боло ҷанайсагия туризм ана турист сайёҳ
Ханаи лодкачода я дирамети аҳо у тараф мегиранд меёранд та бо я дирами дига мети бо то у парай баҳра мебаранд. Я дирамаш тақрибан 2.5 сомони тоҷикӣ мешавад. Бегah даво сиёнка кардан девона ада